ҳами ҷамоати Симиганҷи шаҳри Ваҳдат беҳад ободай. ҳами тарафо нарханао бениҳоят қиматай, не ки якта арзона қабул кардем баҳри шумо. Сауду ТВ шаву рӯз дар хизмати шумо бо наворҳои ҷолиби беҳтарин ба шумо. 250 000 сомон нарх, 3 дар хона, 6 сотих замин, шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Одилӣ, якто подвал, якто ҳамом. хоб хонаҳо шикатур кардагиай, фақат дару тиреза мечаспонӣ, шпаклёвкаш мени зиндагира сар мекунӣ. хонара мега ки аз ҳами роҳ то хона мега асфалт кардагиай. хона дар пеши остановка, дар назди остановка хоб мактаб, магазини калон, хулас масҷид 100 метр дурай, раҳо ҳама асфалтай. одамое ки серьёзни харидорай занг зананд. дар поён рақамҳои маҳай барои реклама кардан чизе боша метавонем муроҷиат бикунен. реклама мекунем дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм. наворда лайк монен бачакҳои тиктоки инстаграм. Поделитсяу